Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Далер Офисиал. Имрӯз 13 декабр, 1000 рубл 121 сомон 50 дирам. Ба канали мо хуш омадед. Ин канали мо мошинбозор, бародари азиз. Ҳар рӯза савдо мешавад, харид мешавад мошино дар канали мо. Мақсад шумо метавонед роҳӣ кунед дар имо WhatsApp мо хона, мошин, замин, квартира боша, мо рекламаш мекунем, хулоса савдо да мемонем. Имрӯза навор хоҳиши подписчико буд, хоҳиш кардан мо навор кардем. Фақат Opel-ро мо мақсад гузоштем навор кунем. Opel Astra F, Opel Astra H, Opel Zafira, Opel Astra G, Opel Astra G, Ховаз 2106, Opel Vectra A. Хулосаи гап мошинои хушрӯ хушрӯ баҳри шумо дар ҳамин навори имрӯза. Хоҳишаи ҳамаи шумо лайкотонро бизанед, ба канал подписатсия кунед, дар комментария қайд карда монед аз кадом маркаи мошин шумо да маъқул, мо хоҳиш шуморо ба ҷо меорем. Мақсад аз рӯи комментария навор мекунем. Эълон сар мекунем, шумо тамошо кунем бачаҳо. Мошини фурӯшии навбатӣ да мегзарем, бародари азиз. Opel Astra F солаш 1997. Мошин қарор дорад дар Душанбе, 34500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳош ҳамондем барои муроҷиат кардан, занг зада маслиҳат кунем, бародари азиз. Бензини газ, кусишурӣ, кузов хэтчбек, мотор 1.6, краскаш беҳад тоза кай, бародари азиз, коробкаш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, расход надорад, коробка 100%, нав краска кардемша мега, полировка кардагӣ нест. Мошинча тозаҳакай, марҳамат занг занен, боз муомила мекунем. Касоне ки харидор ҳастен, рақами 985 аз номи канали Далер Офисиал гап занен, худо хоҳад қатъан муомилаи соз мекунанд, мақсад ягон сум арзонтон мекунанд. Ҳеҷ намаъқулай, марҳамат занг за маслиҳат кунед. Мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Жигули 06 дар ноҳияи Фархор қарор дорад, мегӯянд. Солша 98 гуфтанд, нархша 12000 сомонӣ. Дар WhatsApp муроҷиат намоед аз номи канали Далер Офисиал, хушроак муомила мекунанд, қатъан бо арзонтон мекунанд. Мотор 1.6, коробкаш механика, гази холӣ, краска сафед, балоно 70%, ҳуҷҷатҳо бучидагӣ, состояние мошин бад нестай. Занг занед, бо маслиҳатам мекунем. Касоне ки мехаранд, 885 рақамода занг занед, қатшон маслиҳат ка мошина харидорӣ кунед, лайкотам бизанед, ба канал подписатсия кунед, бачакҳои TikTok ва Instagram. Агар хоҳед ки наворои моро дальше тамошо кунед, дар YouTube поиск метавонед Далер Офисиал. Ин ҳамин канали мо, канали мо, бародари азиз. Марҳамат, беҳтарин мошино мо навор мекунем барои тамошобино. Касе дар маъқулай дар саҳифаи мо гузарен, тамошо кунед, беҳтарин мошино барои шумо ҳай. Барои реклама рақамҳода муроҷиат кунед, рекламаш мекунем, мемонем, бародари азиз. Дӯстони азиз, номерои мо барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира боша, роиш кунед, рекламаш мекунем. Хоҳиш ай ҳамаи шумо лайкотонро бизанед, навора дастгирӣ кунед, подписатсия кунед. Ай ҳаматон розием, бародари азиз. Як бародар мега ки ассалому алайкум бародарони азиз, ман мошин мехарам, солаш 97 боло боша, мега 50 то 60 ҳазор сомона боша мешава, мега 20 ҳазор сомонша метем, мега боқӣ мондаша 5 моҳ пас неки метем. Мерседес сечка боша объёмный или Астра G боша мешава, караван шай, седан шай, хэтчбек мешава ёки Астра G. Марҳамат, касе дар маъқулай ҳамин хеле вариантҳои алиши ё ки вариантҳое ки ҳамин хеле кредит хати мошинша меспора, ҳуҷҷати далел хати полни ҳама тарафа мекунанд, мошинтонро мегиранд, 20 ҳазорша мета, далша бо худо хоҳад баъди 5 моҳ мега полни меспорем, мега. Касе дар маъқулай бачаҳако ҳамин рақамҳои плюс 7 занг занен, муомила кунед, муомила чизи хубе, бачаҳо азиз. Касе дар маъқулай марҳамат кунед, занг зад пурсем бо. Мошини фурӯшии навбатӣ Opel навбатӣ бигем мешавад, бачако. Opel Astra F солаш 97, мошин дар Душанбе 39 ҳазор сомон меганша, сишуриш бензини холӣ. Кузов хэтчбек, Opel Astra F, мотор 1.6, коробка передачи механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, меган. Кондитсионер ях, 4 баллон нав. CD салоне. 4 дар кубкават кардагӣ, мега, срочно фурӯшӣ бо нархи 39 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Краска тоза, даруну беруни мошин тоза, хушроакай. Барои ҳай кардани худ мо мошина тайёр кардагем, сумон дар кора мефурӯшем. Касе дар маъқул ҳастай, бародари азиз, рақами 906 занг зада бо маслиҳат кунед худатон. Мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra G. Дӯстони азиз, ростӣ дар комментария бачаҳо хоҳиш мекунанд, мо ҳам навор мекунем бародар. То вақте ки Далер Офисиал дар YouTube ҳастай, ғамша нахӯред, нависта монед, худам мошина пешниҳод мекунам. Айни ҳол дар воситаи худмон қарор дорад, нархша 54 000 сомонӣ мегӯянд. Бензини газ кор мекунад, кузов седан, мотор 1.8, коробкаш механика, срочно. Мотор 1.8 16, мошин тозаакай, бо муомила мекунем, 4 баллон 70-80 фоиза, краскаш зурай, дарун берун тозаакай, мошин просто камрасходай бародар азиз. Харидорое ки ҳамин хеле мошино маъқултона, ина марамад 985 рақамда занг зада маслиҳат кунед. Ногуфта намонад бачаҳако, наворои моро касоне ки то охира тамошо мекунанд, наворои мо шумо агар маъқул бошад, метавонед дар комментария 4 та 5 нависен. Иншоалло ай ҳаматон розием. Раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунем бачаҳо. Наворора дальше кунед, мо барои шумо меҳнат мекунем. Мошини фурӯшии навбатӣ Opel Vectra A, солаш 1990, дар Хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 18500 сум нархша пешниҳод кардагиянд. Сӯзишвориш бензини газ, мошинча дар кузови седан қарор дорад, краскаш тоза. Объем мотор 1.8, 249 000 километр пробег, коробка передачи механика, срочно техпаспорт 4 моҳа дора мега, ходовой шудагӣ 80 фоизай. Даруни мошин тоза хушроакай, зелои қафоан бад нестай. Касоне ки мехарен, занг зада маслиҳат кунед аз номи канали Далер Офисиал. Ин хоҳиши подписчикҳо буд. Opel Zafira мо мондем баҳри шумо. Солаш 2006, Бохтарда қарор дорад, Қурғонтепа. 58 000 сомонӣ нархша пешниҳод карданд. Сӯзишвории бензини газ, кузов минивен, объем мотор 1.8, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча тозаакай, аккумулятор нав, плюс баллоно 85 фоиза, плюс гази Евро 4, плюс ҳуҷҷати солона дорад. Инами қадар маълумот бачако барои ҳамон нафарое ки Зефира мехоҳена, мора ба хотири Зефира тамошо мекунен. Ба ҳолтон мошинча дар Бохтар 58 000 сомониш мегӯянд. 4 баллонаш зури бад, краска тозаи бад, даруну берун тозаакай. Хулосаи гап ки мошина мегирен, ҳай карда айбишти кору бори зиндагитон мешинед бача, зиндагӣ мекунен, мегарден. Ана мошинчаро бинен, мана мошинчаро бинен, чӣ хел тозаакай. Opel Astra G мегӯянд ира, ира солаша 99 кардагиянд. Мақсад солаш 99 айда. 50 000 сомонӣ, дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. Бензини газ қатъи мошин ҳаракат мекунад, худам дар маъқули бачид бачаҳо, сум надорам ки бихарамша. Объем мотор 1.6, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати беҳтарини беҳтарин қарор дорад, айб надорад бачако. Солаш 99, номерош ҳам пони 99 бачако. Тонировкаш ҳам би кайф ки бача. 50 000 сомонӣ мегӯям, бо муомила дорад. Касоне ки мақсад ами хеле мошинаро мекӯвен, инами рақамҳои 907 занг занен, бо муомила кунен. Ака ҳаму ёру бародаротон да бачако рӯӣ кунен канали моро. Мақсади канали мо ҳаррӯза мошино савдо мешаванд, фурӯш да мемонандша, мо барои подписчикову тамошобино пешниҳод мекунем. Рӯӣ кунем бачако да оно ҳам соҳиби ҳамин хел мошино бишаванд. Мошини навбатӣ Ашка Astra H, солаш 2008, мошини Душанбе 67 000 мегӯянд. Ака мо наёфтем бачаҳо, ростӣ хеле арзони 45-50 ҳазора наёфтем. Ай Ашкаҳо ки монем, ҳамин қаша ёфтем баҳри шумо. Бензини холӣ, мотор 1.8, коробкаш механика бародар азиз. Срочно срочно фурӯшӣ бо нархи 67 000 сомонӣ, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. То 10 сентябри соли 2000 мегӯяд ки сол 10 сентябри соли 2023 ай Грузия омадагиаи мошин тозаи бадай. Маълумоти бештар тавассути WhatsApp рақамҳои 985. Ай ҳамаи ҳамон нафарое ки харидор ҳастен, хоҳиш беҳуда занг назанед мегӯянд. Бо муомила мекунем касе ки харидори қизиқ аст. Рақамҳои ҳамаи 985 занг занед, гап мезанем мегӯянд. Мошини фурӯшии навбатиро бинем, бародари азиз. Opel Astra F, солаш 94, 1994. Краскаш камтарак трещина дорад, бародари азиз, нигоҳ кунед, худотон дидесен дар ҳамҷашай. Объём мотори 1.6, коробка передачи механика, мошини Хуҷанди Бостониай. Нархша 21 000 сум мегам, бо муомилаи созам мекунад. Касоне ки харидори қизиқ ҳастен, ҳамин рақамҳои 920 занг занен, бо маслиҳат кунем, бародари азиз. Дигар краскаш соз, 4 баллонаш 70-80 фоиза, ходовоям 70-80 фоиза, бародари азиз. Хоб, ҳуҷҷат дорад, документ ҳастай. Хулосаи гап, даруни мошин тозаакай. Мошинда нафаре дар корае, ки мега бигиранд, ҳай карда бигарданд. Инамиқа маълумот баҳри шумо, дӯстони азиз. Наворои мо шумода маъқул бошад, дар комментария сета панҷ нависен ва ҳаматон розиам, бародари азиз. Нагзаронед, бачаҳо, тамошо кунед, нигоҳ кунед, ака номерои ма барои реклама кардан. И каналда ҳаррӯза мошино савдо мешавад, бачаҳо. Наворе ки мекунем, 60-70% мошини савдо мешавад. Агар шумо хона, мошин, замин, квартира, техникаву тракторо дошта бошед, роиш кунед, рекламаш мекунем. Лайкотонро бизанем, ба канал подписаться кунед. Ҳамин нахаренам, лайка бизанем, бачаҳо, подписаться карда партоен, як вақт на як вақт дар кор мешавад. Чизе ки шумо хостем, чизе ки роӣ кардам, барои шумо реклама кардем. Боқӣ дар амони худо то пага. Хай, бачако.